вақте ки ман ин киноро мебинам аз оинаи нилгун фикр мекунам ки ман ҳамон парвонаям ва ман ҳолиам дар ҳамон ҷо ҳастам ва ҳамчун парвона парвоз мекунам. майлаш фаҳмад. ман дигар аз ҳеҷ чиз наметарсам. беҳтарин лаҳзаҳои хотирмон ва саҳнаҳои мушкилу осон дар рафти наворбардории филм ва идомаи қиссаи Қудрат Шарифов. ин ҳама баъд аз чанд лаҳза. дур наравед. беҳтарин хотироти устод Тағоимурод Розиқов бо шодравон Исо Абдурашидов ҳангоми сабти саҳнаи Оҳангархона вобастагӣ дорад. ҳамин саҳнае ҳаст ки масалан вай мана аз Оҳангархона мебарораду бо ҷаҳл мепартояд. бовар мекунед хай як бор вай кард бисёр сахт зад мана заминба. ман гуфтам Исо раҳм кун, гуфтам ҷурат вай накун, бисёр сахт. дуюм маротиба бо сахттар зад. баъд Анварака гуфтам, Анварака гуфтам илтимос гуфтам охи камтаракак инсоф кунедтон мекушедтон одама. баъд Анварака ҷиғ зад Исо пеши ман ба. баъд забони русӣ қадӣ гуфтан эй ты имеешь совесть? баъд он тараф рафта ишо сильнее гуфт бо сахттар. ҳамин сахттар задан парики ҳамин болои дилама шикастанд. оле ам парикам шикастагия хайкун вай хел ҳаст. гуфтам ки санъат қурбонӣ талаб мекунад, ам хел беқурбонӣ намешавад. сабти ана ин саҳна, яъне саҳнае ки раиси ланг ба ҷамила дар меафтад, ҳам барои Тағоимурод Розиқов ва ҳам барои Дилбар Умарова хеле мушкил буд. аввал ин ки ҳарду ҷуръати бозӣ кардани ин ҳолатро надоштанд ва дуюм ин ки Дилбар Умарова аз сар захм бардошт. ба наворгирӣ сар шуд ва Тағоимурод гумон мекунам ки бо тамоми ҳиссиёту вуҷудаш ба ман ҳамла кард ва якумин ҳамин гирифта вақте ки мепартояд ба замин, ман рафтам бо сарам ба девор задам. сараш девор ба заду. баъд ман гуфтам Дилбар хаб кардам. ман гуфтам сарат зад чикар? не гуфтам умте давомте. ман гуфтам дар ҳақиқат инам фидоӣ санъат аст. барои ҳамин нахост ки мисол он вақт охи ин лента бисёр қимат буд. барои ҳамин нахост ки ҳамин чиз баша. баъзан Тағоимурод аз чашмони ман метарсид. ман хел нигоҳ карда меистодам ва дар вақти ба наворгирӣ ман чӣ тавре ки ман ҳоло ба шумо нигоҳ карда истодам, ба шумо нигоҳ карда ба шумо суҳбат карда истодам ва дар вақти суҳбат одам ба чашм нигоҳ мекунад. вай чашмашро ба дигар тараф карда гӯё ки бо ман гап мезанад. баъд ман дар вақти наворгирӣ мегуфтам Анварака стоп истед. охир чашмам ба нигоҳ намекунад. баъд паго чӣ хел монтаж мекунед он мегуфтам. Фатҳулло Абдуллоев дар филм нақши Салими гунгро иҷро мекунад, аммо дар саҳнаҳои аввали филм ҳеҷ ба гунгӣ одат кардан наметавонист. рӯзи аввале ки ба наворгирӣ сар шуд, ман гунг бояд наҷумида болои харба фақат имою ишора кади кор кунам. намедонам аз сабаб буд ки ман сурудхония сар кардам. Анварака Тураев стоп гуфтан ва гунг ту Фатҳулло ту гунг ҷура охин чӣ гап худаш. дар вақти наворбардории филм аксар вақт ҳаво номусоид меомад ва тайягарон маҷбур мешуданд ё сабтро манъ кунанд ва ё баръакс аз ноилоҷӣ идома бидиҳанд, хоса дар сабти ана ин саҳна. ҳамон саҳнае ки нури офтоб бояд дар ойначам инъикос мекарду, ман бояд тарафи Рустам равона мекардам. лекин дар он ҷое ки мо саҳнаро сабт мекардем, абр буд, офтоб набуд. мо чанд соат нигарон будем ки абр кушода шавад, осмон кушода шаваду нури офтоб бошад. беҳад бисёр. ман дар кӯҳи баланд меистодам. хунук буд, сард буд, лекин ман тоқат мекардам, барои ин ки ин саҳнаи охирон буд. дар фарқ аз дигар ҳунармандон, Қудрат Шарифов саҳнаҳои филмро бо дидан аз аксҳо ба ёд меорад. дар ин сурат Мушарраф апа худо раҳмат кунад,
نقش زنی من بازی میکنه. اینجا پسر ما ارمیا رفتگی همین پسر ما رفته همین جای با پسر با دعا میتیم که خدا توی صحت سلامت برادر بیارد. بعد از پسر از نظر غایب شدن بعد قدر برآمدن پسر مشرفه میشدد همونجا باید میگوید که هیچ جانم نمیروم. از همینجا گسیل کردم. در همینجا عهش را میپایم. аксари ҳунармандони филм Анвар Тураевро шахси бисёр шухтабиат ва зиндадил васф карданд. Ҳошим Раҳимов ҳангоми сабти Ана ин саҳна бо иллати шӯхиҳои пайдарпай коргардон зуд ба нақш даромадан наметавонист. нақши ман бисёр мушкил буд. бо раиси калхоз гапи вайро бояд гардонам. Анвар Тураев ҳамеша шӯхигӣ мекардам дар вақти наворбардориам. بعد من یک دوبل نقشه باز دیدم. بعد گفتم که انوار اکا التماس من با خیلی مشکل همینجا با شوخیگی نکنید. نترسانید رئیس، نترسانید. جنگیدن این قرض هر یک مرد است. دعوت که کردن حتما من هم میروم. لیکن تا دمی که من در اینجا هستم نمیگذارم که به کودکان جبر کنید. طلبه ها مرا انتظارند. хотироти дигар низ ба ҳамин саҳна рабт дорад. аниқтараш ба раиси ланг ва аспи ӯ. як асп овардан бовар мекард вай аспи бузӣ 2 ҳафта боз ҷав хӯрдаги вай барои бузкашӣ омода кардагиан. ан ҳамин аспи бузӣ овардан ман ба ки ман савор шам ва саҳнаи муаллим мактаб рафта истодааст. бовар мекард вай мактабам намед кадом одам ин мактаба сохтаги унҷа як қариб 2 километр ҳам хел ҷария. агар ягон кӯдак ғалтад вай намеустуғоноша намеои як ҷои намедонам чӣ хел сохтагиан вай мактаба. баъд ҳамин бо поча ман начӯлоқ кохе якташ озангӯя мерасад вай якташ намерасад вай асп тур мегирад. ҳамин қадар ки мерам асп мераваду мехоҳад ки ман ҳамун ҷариба ҳавотият. من از حیاتم راضیم که بعد 100 سال قریب 100 سال من تماشابین میبیند. تا روزی که کینا هست میبیند. تا روزی که کتاب من هست و چنگ زیر کرده تیزه به خواب نمیرد و آدم اومد که برداشت کتاب من برداشت میبیند که کتاب چونه یک صفحه میخوند. همون یک صفحه وای میخوند. مثال 1 دقیقه 2 دقیقه میگذرد همین 2 دقیقه ای که یک صفحه کتاب میخوند همون وقت من همون 2 دقیقه من زنده ام. چون که باید گپی منم میخوند مقصدی منم میخوند گفته ای منم میخوند. همون وقت همصحبتی من همصحبتی همون آدمم من زنده ام. қудрат шарифов аз он гиламанд аст ки ҳунармандони филм ба аёдаташ намеоянд ва дуои некашро намегиранд. ҳатто имрӯз ҳам умедашро накандааст. ҳамин масъаларо бояд якҷоя ҳал кунем. агар баъди ҳамин барнома биёянд тамошо кунанду биёянд ман фақат аз шумо хурсанд мешавам ки сабаби ба ҳам вохӯрдани мо шумо шудед. онҳо мегуфтанд ки чӣ тавр чашмони зебо дорӣ дар саҳна. онҳо мегуфтанд ки дилбар чӣ кор кардӣ ки туя вай мардак ин қадар азоб дод. ман киноба доим байни ёру дӯст байни рафиқои нағз одат кардагӣ хонаҳо бисёр зир мешавад. ман барои ин образон мемурам. бовар мекунед хай беҳтарин ҳунарманд мо ҳуқуқи интихоби рол надорем. моя интихоб мекунанд мо ҳуқуқ надорем. мусиқии филмам вобаста ба ҳамин мавзӯи филм аввал то охир хуб аст анҷом ёфтагӣ.